недавно да як эфир ма даромадам, шумо разбор доштем, ма ҳамун эфира сёмка кардам. Дар он эфир инаи бародар мега ки ҳамин одаме ки як бор хатогӣ кард, крисагӣ кард, пули мардума хурд, пули зубора ягон ашибка кард, вай одам дига ҳақ надорад ки пули зубор ҷамъ кунад. ин ҳамин бародар, ин бародар дар Германия, ман ин бародара хуб хушрӯ мешиносам. ман ягон гапи баланд назадестам нисбати одам, ягон кас хато нафаҳма, ҳурмати иззат мекунам ҳамин бародара. ман гапи ҳамин бародара гуфтаистам ки мисол ҳамихали сухан карди, бародар бисёр суханои хубам дорад, ман бисёр гӯш мекунам. бародар Абдулваҳоб. хоб ҳамин бародар ҳамин гапа гуфт. ина ҳозир видеош дар инҷа мебурояд, як бор гӯш кунем. як вақте ҳамин худмо мекардем, як касалия бемора мемондем, ё ки паямои эфир мекардем, дар байни 2 соат 300 000 пул ҷамъ мешуд. ҳамин хебуд ака бобоҷон 300 000 пул намешад. илаташ инам хеле гапи чапа. бале ҳамин бародар вақте ки як бор нисбаташ гап шуда буд, не вали хурдаст на хурдаст, бигзор бигем тӯҳматш кардааст, лекин дигар камбудиё дошт, не дошт. аз барои кӯмак ака бобоҷон, ҳамин касе ки нисбаташ гапай ку аслан ман 10 бор гуфтам ки аслан ҳамин касе ки дар нисбаташ гапай комилан аз ҳамин бозиё бурорем. хоб видеора гӯш кардем ки ҳамин бародар ҳамин гапа гуфта. ина бобоҷона, ина инҷа 4 нафаран. ҳамин гапа мегӯянд ки ҳамин хали одам дига ҳуқуқ надорад, абаснават кардан. хоб ана ки шумо ки абаснават карданӣ бошен, бояд то охира абаснават кунем, то охира. соли 2017 бобоҷон 88 дама буромад. ҳамаи мақсад видеомон ҳар чи навистан бародарои будан, алҳамдулилло ки бовар кардан мора гузарондан ба ҳадди имкон чанд суме ки бошад 20 рубл, 50 рубл ё 5000 ё 1000 рубл буд, алҳамдулилло ҳар як гузарондагӣ бояд дар ин ҳами се рақами телефони худам алҳамдулилло мондагиян, ҳар як қадами вай навиштагия. иншааллоҳ ман иёра ба хоҳар мерасонам. иншааллоҳ ва бо аз вай аз хоҳари исломимон видеоролик мекунем, раҳматнома ба хотире ки ба хайр кардани бародаро ки хайр кардан, худо хайршо ба даргоҳаш қабул кунад. гуфтанӣ ҳастам мақсад видеоролики барои чӣ кардам, ман карданӣ набудам. бародаро гуфтанд ки дар Россия, ту худ мақсад дар Германия, ин бародаре дар Россия ҳастем, пула киҷо мо намешиносемш, намедонем кие вай, мақсад ба ҳамон хотир ман видеоро кардам ки бидонед ки манам як мардикорам, алҳамдулилло ном ман фамилиям бобоҷон Сафаровай, бародарои исломӣ, алҳамдулилло суми ҳар як қадами шумо ҷамъ сестай ба хонуктири ҳамун худое ки агар шумо хайр кардагӣ ҳастед, мо алҳамдулилло сума ба хоҳари исломӣ мерасонем, ба ҳамун ниёзмандон мерасонем. боқӣ дар амони худо бошед, ягон камуди айтарак мо боша бахшӣ. бобоҷон дама буромад, гуфт ки бародар як касалия ҳамонро ёрдам намекунем, пул ҷамъ кунем. ман гуфтам майлиш, ман вақт блогерӣ мекардам, хайр ҳамин канал просмотрои зур дошт. ягон касалира мемондан 1 миллион 700-800 000 ҳамхали пул ҷамъ мешид. касалира ба картаи худаш мемондан. ман ягон бор дар каналам картаи худам намемонам, барое ки ман ҳамин чиза дар худам қонун кардагим ки ман агар касеро дар каналам ёрдам мекунам, ман картаи худман намемонам. пус ҳамун одами касалӣ, ҳамун проблемадор худаш карта дошта боша, карта ба ном фамилияи худаш боша, надошта боша, намекунамш, намемонамш. ҳамхали мисол дар худам қонун буд. баъд ҳамин бобоҷон омад, гуфт ки ҳамхе видео кунем. ман розӣ шудам, гуфтам майлиш бародаро, видеора кардем. ин ҳамин видеора, ин ҳамин духтарака ҳозир видео мебурояд, бинем. Смаҷон, ма ясун духтар ясума ана видеора дидем. ана ки ҳамин видеора кардем, намедонам як 10 рӯз ҳамин видеора дар ютуб ҳамин хе думбадум реклама кардем. ман намедонам дар инҷа мумкин барои ин духтарака 1 миллион ҷамъ кардан, мумкин 2 миллион ҷамъ кардан, чанд қа пуле ҷамъ кардан, ҳамаш ба картаи бобоҷон буд. картаи бобоҷон буд, номерои телефони бобоҷон буд, ҳама чизи бобоҷон буд. пул ҷамъ шид, бобоҷон гирехт. номерои телефониш занг мезанем, киштагӣ, ҳама чизиш киштагия, ягон чизиш кор намекуна. ҳама қа бобоҷона ай тай замин мекобем, бобоҷона намеёбем.
бобоҷонам ки гирех рафт и духтара и апа да ҳамин тоҷикистон ай ма дар кор шава пеши ҳамо апа мерам бо видео сёмка мекунам ҳамин апа гапа гап мезана бо ки ҳамин хи гап буд бобоҷон гирех рафт даиҷа баъди аввал да карочи 10,000 да ҳамин апа ба фигрм роӣ кардем 10,000 рубл ба фигрм аниқ ма соли 2017 буд ма да ёдам нест чанд ка роӣ кардем баъд як занака ки дига биромад ки як касалии вазбин дорум илтимос ёрдам кине бобоҷона гуфтам ай ҳамун пул ҳамун карта 15,000 дига ҳамин занака ёрдам ки иам срочняк буда бачаш да срочня вай гирифтан дар кор буда укол ҳамун моменти ам хали положени вазбин буда дар Россия баъд 15,000 даи апа гузарон 15 та даи 10 та даи тамом бобоҷон гум шид ба ҳамин пул гум шид айбан 6 моҳ гузашт ман видео кардам гуфтам ки бародаро инами одам инами хали мошенникӣ кардагия пули инами камбағала гирифтагӣ гирехтагия ҳамин пула дизидагӣ гирехтагия ин видеора хонагиҳои бобоҷоншон мебинанд хеш таборошон мебинанд ҳамаш бобоҷон пайдо шид баъди 6 моҳ пайдо шид омад гуфт ки биё аввал видеора монум тамошо кунем фактшто нигоҳ кӯ мара ту пула ҷамъ кардӣ гирифтӣ гирехтӣ рафтӣ гум шидӣ ман намедонам гирехтӣ проблема шид тирмат кардан касал будӣ чӣ кор кардӣ факт што гум шидӣ братан ҳамин хияста биё аз барои аллоҳ гап занем гум шидӣ айбан барои чӣ факт што гум шидӣ ҳамин хияст ма хела жидатит кардам пайдо нашидӣ баъд ман видео кардам дар ҳамун видео тура мондум ки ина ҳамин одам мо барои инами кӯдаки касалӣ барои кӯдаки инвалид пул ҷамъ кардем дар картаи ҳамин одам ҳамин қадар маблағи пула мо додем астални чанд ка пул буд дар картаи ҳамин одам гум шид ҳамин хе буд ё не бале баъди видеои ман кардагӣ сраза пайдо шидӣ мара навистӣ ҳамин хе буд гуфтӣ ки ман проблема доштам тои ки видео накардам пайдо нашидӣ аз барои аллоҳ гап мезанем бе ягон дурӯғ гӯш кӯ ман гуфтам ки вақти ман видео кардам ту пайдо шидӣ дар ман навистӣ ҳамин хе буд ман гуфтам ки чӣ ба пула ҳисоб накарда отчёт наспорида мисол ҳуй хӯрдӣ гум шидӣ гуфтӣ ки ман як проблема доштам хай гуфтам ӯ проблемаи та пул канӣ гуфтӣ надорум ҳамин хе аст гуфтӣ надорум ман гуфтам чӣ надорӣ ӯ пули халқай ӯ пули касалиай пули як инвалидай гуфтӣ ки хай ман хе проблема доштам ҳамин хе буд баъди чанд ка пас пайдо шидиву 10,000 да ҳамо апа роӣ кардӣ 10,000 рубл ҳамин хе буд чанд моҳ пас ту донӣ 6 моҳ баъди 6 моҳ пас 10,000 да ҳамо одам роӣ кардӣ гуфтӣ ки ҳамин қадар пул буд тамом азор аҳмад ана барое ки гапома да каза аз барои аллоҳ парсидӣ я минут отчёт наспоридӣ на картота на сим картота ҳамин хе буд отчёт надодӣ да ҳеҷ ка ана ки бугӯ братан ҳамин ҷадаҳози ман нипрафм ки ман тура видео кардам ки ҳамин одам мошенникай ҳамин пула гирифтагӣ гирехтагиай ҳамин ҷада ман чӣ нипрафм брат ки та ҳамин кора кардӣ ина худат ба даҳани худат гуфтест ки видеора тамошо кардем ай даҳани бобоҷон ай даҳани худаш фаҳмиден ҳамин гапа ки ҳамин одам дар ҳақиқат пула дизид гирех рафт инами худаш ба даҳани худаш ина мегатона баъд гуфтам бобоҷон чӣ ба ин кора кардӣ гуфт ман проблема доштам ман тирма шидам дурӯға боҳона наёфт гуфт ман тирма шидам ман гуфтам вай проблемаи та тирма шидӣ ту чӣ пули инвалида медизӣ мегирезӣ мери гуфт хай ман хали проблема доштам иси ман ина 10,000 метам да ҳамун ман дига пул надорум намедонам 10,000 рубли дига да ҳамун занак дод чӣ хали кард вобшим ки инами инвалида инами одам фиреб кард гирех да ҳаёт ба гуфт ки ман мебиёрум ҳоли картаҳома гуфт скриншотша мебиёрум нишон метам телефонома ҳамаша мисол аму сбербанка доказат мекунам чанд ка пул гузаштагиай мо ира гуфтем ки биёр доказат ки чанд ка мо иҷа медонем ки миллион гузаштагиай
мисол таим пула и кадар пула яке бора пули калона диди риди гирехти рафти гуфт мебиёрум ина ба ҳами ай соли 2017 ина 2022 шид ҳеҷ не ки бобоҷон ҳамун пула биёра ё ки бобоҷон ҳамун скриншота биёра нишонтия чанқа инами одам дар ҳаёт инами халия мошенник буд дар киҷои инами халия касали пасали меёфт мегирифт дар интернетҳо мемонд пул ҷамъ мекард мегирехт мерафт ба картҳои худаш и якум одама не и чанд одама ҳам хали кардага бобоҷон анаки ти хафа нашав бародар ман видеора буровардам ман пеши 3 бор как бародар гузаштам ки бародар нака ҳами кора бародар нака ҳами кора бас ки ти айдими ахмақ нарав и кад ти нака бародар не ки ти гӯш накади ти агар ӯ қадар мардак мешидӣ ти дар тоҷикистон будӣ ти дар тоҷикистон ҳамин видеоро накадӣ дар тоҷикистон медонӣ чанд қадар букмекерс ки ти чиба яктай ҳамура як бор накадӣ ки ҳаромай медонӣ чанд қадар дискаклуба чанд қадар ҷои ҳаромай и дар тамоми ҷо ҳаст агар ти ай ислом гап зани ти чиба як бори хали чизоро видео накадӣ нагуфтӣ ки ҳаромай та имина омадӣ блогерора гуфтӣ ҳаромхирем блогеро ҳароме ки худат хурдагӣ ти ҳароми худат хурдагиро мардум намедона